история як бародармон бахшидамаш шава ба арусаш Фотима. Оҳанги дили зор 25 2018. баъди омадани хускор аллакай ту рӯзи Фотима болои дила бо тамониву рафтӣ ту фикр накардӣ рӯзои гузаштара қасама шикастиву рафтӣ ай барима шабуда таи хона интизором Фотима ту бо ёрӣ намегардӣ месӯзад вуҷуди ман ту мада дил надодӣ бугӯ да дили ту кияй ҳамсарат фарзандорай ишқ айби кияй рӯи мазори ма биреза ё бини коҳу буро як левада дода будум барои туи ҳамсари наву ковардай гули мутама ма барои ту сохтум ай кафан фатай туйта ай сабзай болои гурум соз кунан тоҷи арӯси рӯзи туи да сармони ҳамсарта дарогӯш кунӣ оҳанги дили зори ман ба кайҳо мерасад Фотима ишқи ту ба поён мерасад рӯзе назар кунӣ ту ба кулбаи вайронам афсӯс наёбӣ бу маро бу чашми гирёнам агар ки як лаҳза дардумон мекардӣ ҳис Фотима ту ай бари ман ҷудо намашидӣ ҳаргиз сурати ту ҳозир хотира пеши чашми мада худо шоҳид интизорум ҳама вақтра бо як овоз дар гӯши ма садои ту Фотима ту ки ҷо ай ма ба ҷои ту нахостан мо якдигара гирем дар оғӯш ҳозир ту дар оғӯши умара кардӣ фаромӯш се соли интизорӣ фақат ваъдаи холӣ як борам намепурсӣ ҳозир ту дар чӣ ҳаволӣ агар донистан хоҳӣ ту аҳволи мара будом барои ту месӯзам то охири умра то охиро нафас дар дили ма ту ҷоӣ баъди рафтани ту бари ма ба ту холӣ оҳанги дили зори ман ба кайҳо мерасад Фотима ишқи ту ба поён мерасад рӯзе назар кунӣ ту ба кулбаи вайронам афсӯс наёбӣ бу маро бу чашми гирёнам оҳанги дили зори ман ба кайҳо мерасад Фотима ишқи ту ба поён мерасад рӯзе назар кунӣ ту ба кулбаи вайронам афсӯс наё